канали мо. Рӯзи ҳамагии шумо ба хайру шодӣ бошад. Бо шумо ҳастам Саида Раҷаб ва имрӯз распаковкаи калон мешавад аз ширкати Фаберлик, молу маҳсулоти Фаберлик ва видеоро сар мекунем аз новинкаҳои компанияи Фаберлик. Апа охарои меҳрубони ма, ин каталог духии навбаровард мегӯем компанияи Фаберлик. Ин каталоги 13 ай рӯзи душанбе аз 2 сентябр уже мебироям. Ана ва тӯҳфаҳои дахтаракое ки дар каталоги нав регистратсия мешаванд 500 рублай. Сар мекунем. Ман дута заказ кардам. Якташа барои худам, якташ запас ҳама вақт меиста. Духӣ инам хеле духияй Алис Микс, ҳам хеле ном дора. Хулоса май даҳаки хушрӯ, калони бад нестай. Аллакай ман як бор буша дида биромадам. Буш прямо нежный, анам хеле свежи хушрӯай. Беҳад бӯи хушрӯ дора. Упаковкашам бигем ки бад нест барои падарка, барои ягон каса тӯҳфа кардан беҳад хушрӯай. Артикулш 3300. мада маъқул шид. Мада беҳад маъқул шид. Вақте ки ҳамин духие ки компания мебурора дар рӯи ҳамин каталог мемона, ман сразу мегирам, барои ки медонам ки ни абой чини запах дора. Ана духие ки ман як бори дига 2-3 каталог пеш биромада буд, ҳозир дар мошин май. Беҳад маъқул май. Яке аз мегӯям ки духиёи дӯст медоштаам шудагиай. Ва мегзарем ба қисми новинкаҳо. Бигем ки новинкаҳо ҳамаш уходвӣ барои рӯ. И пилинга шахсоне ки намедонанд дар салон постоянно мекунанд. Пилинг рӯи мора пориёи рӯи мора маҳкам мекунад ва рӯи мора пӯсти нав метиҳад. Ана ҳамин пилингай тамошобино. Вақте ки пилинга ки кардӣ айхона берун намебироӣ. Як рӯз айхона берун намебироӣ вақте ки рӯра ки пилинг кардӣ. Ама шумо да эксперимент мекунам. ҷои дасти ма помадаҳай. Пилинг ки кардӣ ҳатман айболош креми SPF 50 кардан дар кор барои духтаракое ки сафедпӯстанд. Обязательно кардан дар кор. Инам халияй. Хулоса рӯра полни топ-тозаи хушрӯ мекунад. Мел ки маршиноора нест мекунад автоматически кам-камак эффекти сухта метиҳад. Кам-камак дасти шумо хеле ягон чӣ мекунем ку кам-камак месӯза ҳам хеле мекунад. Лекин это гуфтиям, ки это нормально, ҳеҷ ягон зиёну зарараш нест. Так, гипоаллергияй барои одамои калонсола мешавад. Мегӯям айми 25 сола боло уже мешавад ки бикунӣ. Кожа дар ҳақиқат дигаргун мешавад. Кожаро мулоимак мекунад, эластичный мекунад. И коллаген дора, гиалуроновая кислота дора, придаёт сияние, рӯшанӣ мебахшад. Артикулш 120-07. Обязательно оли ма ира бо дарум карда эффектша нишон метиҳем барои шумо. Ҳамаша нишон метиҳем. Дуюм так, крем с моментальным осветлением эффекта SPF 15. Чиқар мега рӯшанӣ мебахшад. Типа фаҳмидем ки дар ҳамин тональный крем монандай. Ози дар тональный крем монандай, лекин доғ-поға мегира. Доғ-поғу ҳам хелира мегира. Не ки вақти хеле крем тональный рӯра доғора мепӯшона, хол полосе ки дошта бошӣ мепӯшона, ин не. Инам хеле кожа натурални хита нишон метиҳад. Дидена? Ҳозир ман шумо да нишон метиҳем.
разницаша. Крем моментальный, освежающий эффекте SPF 15. Моментальный ҳамун результатша метия. Лекин иам мелки маршинара мегира беҳад фоидаи калон дора барои кожаи дасти мо. Артикулш боша 120-35. Так, дальше. Активный ночной отбеливающий крем. Крем осветляет и выравнивает тон кожи, предотвращает появление пигментных пятен, борется с возрастными изменениями кожи, улучшает ее текстуру. Крем мега ки ночной, шабона дару мекунӣ, синни соли шуморо пир шуда намемона, мега кожаи шуморо нигоҳ медора ва доғҳое ки дар рӯи шумо ҳаст ва ёро бартараф мекунад. доғҳои модарзодӣ не тамошобинӣ, доғҳое ки баъди зоидан ё ки доғҳое ки аз офтоб виснушка пайдо мешавад, ягон доғ пайдо мешавад. Баъди ана вақте ки одам рӯша пилинг кард, агар дар офтоб ромад ку вай моментально рӯ доғ мезанад. Барои ҳамин баъди пилинг кардан мумкин нестай ана баромадан берун. Обязательно креми SPF ки кунем, ҳаваям бо дар офтоб бисёр гаштан мумкин нестай. Ишамҳози мебинем. Обычный крем, да? Обычный крем, неки отбеливатель мега доғҳоро меравона. Ки дасти ма ку ягон доғ надора, неки меравона. Ягон доғ поғи масалан ҳастан шахсоне ки наракҳои рӯшона медиқанд доғ мемона, анам хали доғҳоро меравона. Дневной крем SPF и дневной крем SPF. Так, мехонем. Способ нанесите равномерно чистую кожу лица и шеи перед выходом на улицу для поддержания защиты от солнечных лучей. Повторяйте нанесение крема каждые 2-3 часа. Кадоме ки ами да офтоб мегарден, креми солнцезащитара 2-3 соат пас бояд ки обновитш кунед. Бояд ки шумо рӯтонда тест кардан гирен. Крем рекомендуется для максимальной защиты кожи от UV-излучения, способствует восстановлению кожного барьера, защищает от фотостарения, пигментации и ожогов, вызванных перебиванием на солнце. Аз мега ожангҳое ки дар рӯи шумо ҳамчун барои пирӣ, барои одамои мақсад инами 30-35-40 боло беҳад фоидаи калон доштай ва доғҳои пали сахта меравондай беҳад зур. Мада маъқул шид. Артикулш 120-00. иша мебинем. Так. И уже SPF кишид, SPF жирный мешавад, тамошобино. Креми SPF жирный мешавад, баъд вақте ки мешаки дар руд баянамуд блеск пайдо мекунад руд. Это нормально, хулоса. бисёри бад рехтам чи? диден янамуд блеск буд, барои ки SPF ҳам хеле блеск метия. Бу вообще надора. Тамоман. Иш чи боша? Отбеливающий крем SPF 15. SPF 15. Креми ки мега рӯра тоза мекунад. Рӯзона, шабонаша дидем, иниш рӯзонаш. Салфеткаҳорам новинка ҳай. Дастам рӯғании бача. SPF жирняй, дай беҳад жирняй. баъд ами афтоб да вақте ки шумо бисёри бадам мегарден да афтоб, ана ҳами да афтоб бисёр гаштанам тамошобино рӯи одам доғ мезана. Шахсоне ки сари лич мегарден, мӯи сар гул мезана, безеб мекуна ва ҳастан шампун анам хеле кремҳое ки шуморо нигоҳ медоранд. Так. ҳӯй мекунем. Так. Отбеливающий крем для лица
с показателем защиты от солнца SPF 15 оставляет и выравнивает тон кожи. Хулоса мега ки ами сохти рӯи шумора ягон ҷое ки безебаи рутуна тоб тозаи равномерни хушрӯ мекуна мега. Уже ира биненда маълумай. Креми хеле бақувватай да. Креми слегка нестед, креми хеле ғавси бақувватай. SPF ки дора барои ҳамиқа блеск дора. Дару ки кунӣ аки қадар блески бадам дару дар кор нест. Камака ки кунӣ мақсад дару блески хушрӯ мекунад. Лекин и даст ай даст фарқият дора. Бинед и ранги тональни ба и чӣ хеле ранги медонен хеле блеск надора. Аи блеск дора. И рӯшана и не. Инам хай. Мегзарем ба распаковкаи калонҳое ки заказое ки ман кардам. تا آخرین نوار با ما باشید. باوری کامل دارم ویدیو برای شما محقول میشود. обязательно на فکر عقیده های خودتون در کامنتاری نویسین. یکم گل для душа, детская гель для душа. Я Фатима Бехат, Фатима да محقوله. Фатима ми любители малина, клубникай. Так, ай 3 сола боло ҳай духтари мо уже алҳамдулиллаҳ скоро 5 сола мешава. Артикулш 2689. бушам аҷоибот. Буи аҷоибот дора, специально барои кӯдако. Тавсия метиҳам барои шахсоне ки то ҳол харидорӣ кардагӣ нестанд. Сиворотка. Сиворотка ма я барои худам гирифтам. ҳозиҳои мекунам шумо дам нишон метиҳам. Ай дута заказ кардам. Постоянно ма пеш аз ягон крем макияж кардан дарум сиворотка мекунам. Барои чӣ? Барои ки ҳамон кремое ки дар рӯи мо мекунем видно намешавад. Беҳад шина мешина дар пӯсти рӯи мо. Так, артикулш 0976 и бо дар таркибаш SPF дора. Инам халияй. Беҳад хушрӯай. Ина ғафсакай. ранги чӣ хел бугум дар рӯ мекунӣ вообще пӯсти рӯро аҷоибот мулоимаки хушрӯ мекуна. кадомитон ки гирифтагӣ нестен ё ки крем дар рӯи шумо умуман и барои ҳамаи крем дар рӯи шумо намешина. ҳам нежни мекуна, беҳад кожаро нежни мекуна. И блеск пайдо мекуна. Дидем? И блеск пайдо мекуна. Так. ай ма дута заказ кардагим. Баъд ана хеле шаҳре ки барои вана ҳам цвети ова кап-кабут мекуна. И бигем ки специально барои кӯдако равахчуна хуш кардан. Бод витаминои хичуна дора ки барои кӯдако, барои пӯсти танаи кӯдако хушрӯай. И ҳам интересно дри вана мепартои ранги шипучка барни хас мекуна. баланд мешава. Беҳтарин чиза ай 3 сола бола уже мумкинай. Так, артикулш 2974. И боша серияи новинка ҳай. ҳоли и ҳамаи новинкаҳоро мегирем. Як параба барои шумо набор мекунам. Малактилин. Малактилин постоянно дар хонаи ман 4-5 та ҳастам. Ман метарсам ки яке тамом нашава, постоянно заказ мекунам. барое ки ман ва фарзандои ман уже омӯхта шудагием. ман ва фарзандои ман ҳамамон мо қатъи ҳамин чиз омӯхта шудагием. ин чизи знаменитие дар оилаи мо уже кӯдакои ман медонанд. ҳаме ки яке ягонҷошон бузад ё ки ягонҷошон яраш, ягонҷошон синяк шид, ягонҷошон ки даркад давида када меоянд. Оча малактилин. малактилин. И барои чӣ фоида дора? Барои тамоми мегем ки проблемаҳои мо шумо занҳо. И бигем ки оза хам меравонам. И аз ҷое ки месӯзаку сӯхтагӣ дам сразу результат нишон медиҳад. хомӯша газидагӣ варам мекуна ку донача донача меброя вая фоида мерасонам. Так, синяка бартараф мекуна, аволара нест мекуна. ҳама тарафа ёрдам мерасона. и ёрдамчи ҳар як падару модар дар хона. артикулш 70912. нархшам нархи дастрасай. Дами момент скидкаи 70% скидка рафтисай именно да ҳамин малактилин. барои ҳамқа 4 та заказ кардам. скидка то рӯзи якшанбе давом мекунад. то рӯзи 1 сентябр. уже 1 сентябр бо нархаш қимат мешавад.
нархш и 700 чанд рублай ҳозир ба фикрам скидка кати намедонам 70% скидка кати вообще арзон омадистай. хоҳишмандон нависен дар WhatsApp. Иам ҳамун шарик барои даруни вана ҳай и бо цвети зардаш. Так, прокладкаҳои Faberlic ама экспериментам кардагим, чанд борҳо видеоам кардагим. Тӯли 3 сол мешавад ки ай прокладкаҳои Faberlic ман худам истифода мекунам. Иам дар момент 70% скидка рафта истай тамошобино. Ман 100 заказ кардагим. Мумкин дар ҳамин коробкаҳо боша, мумкин набоша. Закази ман 3 тақсим шид. И барои ҳар рӯза ҳай дневной гигиенический ҳам ай микроб эмин медора, ҳам қоқ меқапа и ҳам выделенияи занҳора нест мекуна. Беҳад фоидааш калонай лечебни прокладка аз ширкати Faberlic. ҳамин се намуди прокладкае ки Faberlic дора, ҳар сешам аҷоиботанд. Дар дараҷаи олиша качестваш, дар дарунаш 10 дора. Начноиш бо калони дарози хушрӯи бадай, ваиш 7 дора и 10 дора. Ежедневникшам 10 дора. Артикулш 112,89. Баъд Фотима якта грижаи ғавсак дидим распродажа вообще арзон копейк. Фотима 128 мепуша. Гирифтумша артикулш 822 256. Махированный барои саҳар да пушондан бурдан вообще качествашда гап нест. Как раз инами ҳозиро аи пиҷакшам ҳастай, пиҷакшам ма успед накардам тамом шид, лекин беҳад мулоимаки хушрӯи кӯдак роҳат мекунад. Аи ширкати Faberlic. Поёнакош бо манжет дора. Духтш качествашда гап нестай. Уже хчам да бигем ки да видео маълумай. Дар дараҷаи олияй. На, мошаллоҳ. Барои Фотима. Так, мегзарем ба қисми дигар. Маҳсулотҳо, крем для рук, беҳад креми хушрӯй. Пештар солҳое ки ман кор намекардам дар Faberlic, ядам креми бархат буд, беҳад даста хушрӯ мекард. Инами бовар кунед копия ҳавая беҳад мада маъқулай. Крем для рук, ҳам инами дами медози тирамоҳ мешава, шамол, хунукӣ меброи дасту тез мекафа. Артикулш 1397. Аҷоибот кремай. Ин маска для волосай, масла паяй. Баъди ки шампун кати сара мешуӣ, ин кати мекунӣ як 10-15 минут меисти мешуӣ, мӯи сари шумо шалкависти мешава. Аҷоибот мӯи сари шумо хушрӯ мешава. Аи шампуншам ҳаст, балзамшам ҳаст, иш маскашай. Артикулш 1882. ира барои худам заказ кардам. И сивороткара нишонтон додам. И одноразовый станок барои занҳо. Бинед ҳамаи чи ҳаст дар ширкати Faberlic. Артикулш 910-060. Сета дора. Беҳад хушрӯй. Ягом раздражид намекунад. Иша янгам заказ кард барои акамам. Станоки мужской одноразовый. Так, артикулш 9984. Ма шумо да ябор ҳуй када качестваша нишон тиём. Докнен, чӣ хел хушрӯй. Беҳад удобняй. Ай поён ҳуй мешава, и маҳкам мешава. Ишам беҳад хушрӯй. Мешава ки иваз кунӣ шона. Иваз кунӣ. мақсад ҳамиш буда маҳқулай и бо отдельно фурӯхта мешава. Мешава ки ира отдельно мегирӣ, мемонӣ вообще супер. Аҷоибот. Мода маҳқулай. Оилаи мо тӯли 4 солае ки ай ҳами молу маҳсулоти Faberlic истифода мебарем. Ва каталоги ширкати Faberlic духи новинка заказ кардагим, оли миёя нишонтон метиём. Так, мега аксия. Аз каталоги нав мега аксия сар мешавад дар ширкати Faberlic. Дар бораи ин баъдтар шумода маълумот метиём. Ва падаркаи первии шаги новичокое ки дар каталоги нав аз 2 сентябр то 22 сентябр регистратсия мешавад. 500 рубл. Масалан шумо 1500 рубл да заказ мекунед.
Следующий каталог. вақте ки шумо дюймбора заказ мекунед 500 рубли шуморо обратно дар регистратсиони номери шумо компания бармегардонад. вообще олиҷаноб условияҳош. инам прокладка. так краскае ки мекунед шумо мехоҳед ки тез нарава, айни истифода мекунед, мӯи сар краскаш намерава, тез намерава. ҳози ма тарзи истифодабаришам нақл мекунам шумода. ина пеш ай сар шуштан да мӯи сари қоқ, мӯи сари шумо чанд қай, ҳамуқа масалан мӯи сари ма дам якташ басай, мӯи сари ма дароз нестай. мекунед ва массаж мекунед мӯи сар, на дарозиша ҳама тарафа массаж мекунед, 15 дақиқа меистенед, ба сартона мешӯед. ҳечи намерава, краскаи шумо хушвак меистад. так артикулша менависам дар рӯи экран. артикулш 10314. баъд инаи хали помада барома заказ кардам. любитил помада, помадаи новинка, ҳай тамошобино. так ҳами айрӯи помада, ҳами компанияи Faberlic дар вес компанияҳо якум ҷо меиста, барки помадаҳош беҳад качестваш хушрӯа. беҳад качествашон хушрӯа. И дами хеметова, и мегем ки халияй нежняк по цвети лав меистада. ман хеле помадора нағз мебинам. так артикулуш 414-74. инаиш 414-75. иш камтар серангтарай. ози ишам нишон метиём. иш камтарак серангай. камакак разница дорад. иш слегка нежный, иш слегка камтарак баландтарак. баъд инаи вай блеск. блескам беҳад нағз мебинам. блеск для губ. любители блескам. ай болош бигем блеск мекунӣ. ана хушрӯй. ман постоянно истифода мебарам блеска. артикулша менависам, ҳам гап мезанам дар рӯи экран. артикулш 418-97. баъд туши макс иё заказан. туши макс ино аз ҳама туши хадавои компанияи Faberlic-ам. беҳад иё хадавоям. харидори и беҳад бисёрай. дар момент инами туш ҳози баъд заказ аймада. ҳам абъём метиҳанд, ҳам миҷаи шумоя осеб намерасона, намешикана. ҳам миҷаи шуморо ғафз нишон метиҳад. ҳамин одами миҷа надоштагӣ миҷаша пайдо мекунад. вақте ки ҳамин туша мекунӣ беҳад зури бад мекунад. ҳоли бо ман экспериментиш мекунам барои шумо. так аи шарико бо цвети анаи халинош. артикулоша мемонам рӯи экранда. обязательно кадомед ки мехоҳиши заказ кардан дорен, заказ кунен. артикул 2974. так артикул 2974. ҳардушам 2974 будай. баъд айнаи бақияҳо заказ кардам, ҳам барои падарка ва ҳам барои бигем ки любое время хонаи одами зинда ягон кас мебиёяд. ва барои падарка, барои хидмам беҳад ҳам нархаш арзонае ва ҳам нархаш ҳам дастрасай бигем нархаш, ҳам видаш, ҳам бушам беҳад хушрӯай. мада ҳар сешам маҳқулай, лекин ай ҳама хадавоиш анами кабутакшай, мада сирхаш бисёртар маҳқулай. анаиш. ки ман глиссадбарга нағз мебинам. беҳад бӯй ба маза мекунад. аҷоиботи мошоаллоҳ. так артикулш 3398. артикули савзаш 3301. артикули зардаш 3326. аҷоибот.
мегзарем ба дигар қисми коробка. Заказ беҳад калон аст. Хеле ки дар аввал гуфтам, ҳозироша ҷамъ мекунам, мегирам ва дуюм коробкаша амрӯз шумо распаковка мекунем. Коробкаи калон гирифта мекарад. ҳӯй мекунем, мебинем ки ма дар хотирам нест ма чӣ заказ кардагим. Где-то намедонам 40 000 рубл да заказ кардам. Чанд вақт шуда 2 моҳ зиёд шуда заказ накарда будам. Ина. Вот она красота. Сета гуфта будам, надо да ёдам буд ки ман сета заказ кардагим. Ина ятагаш. Новинкаҳо. И духи дорум. Ай духиам дорум. Ҳуйша ма шумо да нишон метем. Ай духи ма шумо да нишон додум. Гель для душ пуртуржу. Аз катифа Берлик. Ай шампуншам ҳаст. Шампун мегум, духишам ҳаст. Беҳад духиш знаменитий. Харидорш беҳад бисёрай. Ду намудай, ҳам парфюмерная вода, ҳам туалетная вода. Парфюмерная водаш стойкий, туалетная водаш я рӯз пас буш мерава. Артикулш 8125. И буш да ҳаму вай монандай. Заводской маҳкам немхе мебиёян. Буш да вай монандай. Да духиш буш монандай. Беҳад зурай. Так. И пудра заказ кардаги будам. Пудраи новинка бромадай да Фаберлик тамошобино. Так, артикулш 638. Нав бромадай и. Якм бор заказ кардам. Ойнаи калон хушрӯ доштай бине. И бигем ки губка надоштай дадранаш. Не, губка надора. Неки бюджет не, калони хушрӯ. Аҷоибот. Истифода бурда бо результатча гав мезанем. Стойкая компактная пудра. Стойкая намерафтай. Нав дидам пудраи стойки ҳам мешидаи тамошобино. Ина обромадай да Фаберлик. Гел для душа. И балзам ай шампуншам ҳастай. Қати шампунаш. Ай сарта мешӯи, ай балзам мекунӣ, 10 минут меисти. Тамом, дига ҳечи дар кор нест. Аҷоибот мешава мӯи сари шумо, как будто да салон шудагӣ. Артикули шампун 1883. Артикули балзам боша. Так, 1881. Калони хушрӯай. Нархошон дастрасай. Шумо метавонед бо нархҳои дастрас харидорӣ кунед. Так. Рексонаи так бӯи оливки. Чиққа ҳами оливки ман нағз мебинам. Беҳад нағз мебинам. Артикулш 2323. Беҳад рексонаҳои Фаберлик лечебниян. Ҳамаш лечебниян. Баъд хеле тайкаш арақ мекунад, кирта тар мешава, хеле намекунад, тайкаша сухой нигоҳ медоранд. Ай ма бигем ки чандин сари солҳо шуд ки айё истифода мебарам. Якм закази май Фаберлик 25 000 да буд. Як галаш рексона буд, барои ки ман любители рексона. Ма одамо да як рӯз як бор рексона кунам, ма да як рӯз 5 бор рексона мекунам. Нағз мебинам. Зубнаи пастаи мята 29-26 ҳам бӯи даҳана мегирад, ҳам милки дандона хунравиша манъ мекунад. Беҳад хушрӯай. Приятнее шуданаш. Так, барои куни поча балзам для стоп гладкий. Ай и мада заказ шид. Ё якта заказ карда будан, дута заказ карда будан, кайфидагии почара меравонад. Беҳад хушрӯай. Так, гел для душа мужской. Ай вайш ҳаст. Дезодорант и духишам ҳастай. Копия анаваяй. Бӯи духиш мекунад. Дар танаи шумо бӯи и меиста. Беҳад хушрӯай. Инаш боша гел для душа барои занҳо. Ай духирам ҳастай ай Фаберлик. Ҳами чӣ духие ки дора Фаберлик, ай ҳамо кӯшиш мекунад гелшам бурора. Чӣ шампуне ки дора, кӯшиш мекунад ки балзамшам бурора. Ҳамаш ай хичанд.
Так, баъд дезодоранти антиспрентай антиспирент и три ватномай. И ҳам арақкунӣ намемона шумоя, ҳам таи каши шумоя хел бӯи арақ тез аст ку анавая меравона или чебния бараям қа пилусак мондагия аи я занак ма айма 8 заказ кад и заказай я барои худам заказ накардам вазирашда ай худам тамом нашудай артикулуш 2679 артикуло ёра мемонам дар рӯи экран кадомда дар кораи марҳамат метавона ки бароша заказ кунна балзам сила и энергия и балзам шампунои ботаника беҳад шампунои хадавояи дар ширкати Фаберлик ҳама намудуш ҳаст. Шампунои Фаберлик 94-98% натуральния химикат надора. Ино ай гиёҳҳои кӯҳӣ анами чизо тайёр мешаванд. Барои ҳамин качестваш дар дараҷаи олия. Шампун балзам 2 в 1. Шумо метавонед ки шампун балзам 2 в 1 гире метавонед ки бо болои балзамша истифода кунед. Ҳам мӯи сара бақувват мекуна, ҳам сахтш мекуна. Мӯи сари шумо гул намекуна. Аи ба ёдам аст як клиент доштум 6 духтар дошт, чанд та духтар дошт, постоянно айма заказ мекард. Иам Риксона, иама шумо да нишон додум. И духи дорум озима шумо да нишон метиҳам. Анаи духи новинка, духиро отдельно нишон метиҳам. И духи маслини аз ширкати Фаберлик ирама шумо да озиядам. Пас иёра нишон тиҳам, баъд охир бая нишон метиҳам куна духиёра. Ирама шумо да видео кардам. Ирам гел аз компанияи Фаберлик. Ай и духишам ҳастай. ҳамаи гелои Фаберлик стойкиянд. Ма ай куҷо ҳамия хит кардам вақте ки саҷда мекунӣ бу ай дрини киртат меброя. Озима омӯхта шидам ҳам пеш ай хов ҳам саҳари баъди Фотимаи ай садик дамонда омадан душ мекунам рӯзи дар рӯз под настроения мегардам. Чистои мета хушрӯи студиян. Ира бинен чӣ хеле студиян. Аҷоиб студиян. Иё заказан хулоса иё новинкаҳои Фаберлик. И бо мумкин да ӯ коробкаи дигари боша иё қатъи ваёшонанд. Витамин для тела и гел. Вича бинед чӣ хеле ярки хушрӯ. Оли ман барои айё ёра барои падарка, барои маълимоҳо ва барои воспитательницаи духтарам заказ кардагиям. Анаи тамошобино увлажняющий микс для лица и тела ҳай и освежить мекуна. Ай алоя тайёр шудагиай бовар кунед даш хел мекунед ки алояра қабидести. Бигем ки як намуди влага да як намуди свежи мулоимӣ мебахша барои рӯ ва тана. Ҳамин хеле чизоро мо аҳамият наметиҳем, лекин айма да ҳамин садики Фотима беҳад закази бисёр мешавад. Ай ҳамиё витамин барои тела ай чанд намучай ай Фаберлик. Так, артикулуш 12020. Артикули иш боша 12013. Так. Анаи новинкаҳо артикулуш 2018. Калони хушрӯай не ки нархшва пеши арзон. Арзон омад мада намедонам дигарои амада беҳад арзон омад. И боша тамошобино ма любителшам. Аи сафедшам ҳаст, кабудшам ҳаст дар Фаберлик. Кабуд мегӯм не хеле ранги сиренаш не ки ай ҳамада ҳамиш маҳқул шид. Беҳад бисёр ҳами маҳқул шид. Барои ки хафшам бисёрай ҳам бушам приятни хушрӯай. Ваёшам намегӯм безебай, ваёшам хушрӯай. Не ки имина мада чиқа инами серия маҳқул шид. И интим гелай барои таҳорат кардан. Микроб ҳамаро мекушад, тоза нигоҳ медорад. Прозрачния, ягон цвет надора, прозрачния. Артикулуш 8722. 4 заказ кардам, надоштам. Ая намуди сиренаш буд дар хона, ростига буқа маҳқулам нашид. Баъд вай кардам, ай ҳами заказ кардам.
ба инай халиё барои кӯдако заказ кардам. Детский шампунь Бализям IC+ барои Фотима. Чӣ қадар нозукай. Ба гӯё ки Фотима биё сарта мешӯм. Ба мега ки с клубничным шампунем можно? Ба мегӯм конечно можно. Ба давида када меояд. Ба барои мо проблем буш да вообще кайф мекунӣ. Барои мо проблем нест саршӯӣ. Мо ними ҳами шампун кати мӯи сари Фотимаро мешӯм. Беҳад мӯи сараш ғалсай. 2-3 бор мешӯем. Шона мекунем. Баъд мефурашад. Баъд инами гел мегӯм. Жидкая Мила. Артикули шампунама шумо да гав мезанам. Артикулаш 2809. Ми жидкая Мила. Ҳами бӯи именно инами цветаш ганда сахт мада маҳқул шудагиай. Ганда сахт. Артикулаш 1443. Ҳама вақт да кухни да ҳамоми ма жидкая Мила мондагиай. Оли бо да ҳамомам яктаи дигаша мондам. Аҷоиботаи ваям як видеотон мекунам. Микроба мекуша. Ин балзам, инам кати вайшай нишон додам. Хай ин кати шампунша. Ай ма дутаи заказ кардам. Так, айҷа аяк чиз 4-5 бароим бисёр тофтестай. Баъд инаи ма ай бисёр заказ кардам. Ҳози да мӯи сари хидмам, да мӯи сари Фотимарам фақат ай ҳами истифода бурдестам. И двухфазный спрей микс барои мӯи сарай. Ина бинеку инай халия. Баъд омехташ мекунӣ. Инай хали мешава. Мӯи сара и шалкависти, и ҳаворак, и бӯи хушрӯ саршона кунӣ осон. Ҳами хай зур будае ки уже айма якташ тамом шид. Инами қакш мондагӣ ҳар сари Фотимара шона мекунам мебарам. Сари хидмат мекунам. Хоҳ да мӯи сари тар, хоҳ да мӯи сари қоқ мекунӣ. Секунд нагузашта мӯи сарта ҳавор мешава. Шонарам накунӣ 2 бор мӯи сарта ба кафи даст бита ки ҳавор мешава. Беҳад зур будае. Так, ба инаи масло для придания объема волоси. Ира барои мӯи сари Фотима заказ кардам. Яке да садиқшон ягон праздник ягон чӣ кишид. Ай и ма вай мекунам. Барои прическаи мӯи сари Фотима 2701 артикулуш. Ай барои мӯи сар боша 7876 артикулуш. Так, ҳози ма иёра ҷамъ мекунам. Духиёра мемонам. Барои шумо духиёра абзор мекунам. тамошобино ай духи ма доштам. И ай хона мезадам. Ябина қакш мондагиай. Ира барои мошин мебарам. И буш просто бомбический. Барои одамое ки бӯи свежра нағз мебинанд. Беҳад свежи камтар сладкиам хуш кардагиай. ҳам хезуре ҳастае ки ҳам да худам мезанам, ҳам да Фотима. Аҷоиботай. Ира ҳама одамои гирифтагӣ медонанд. Қадамида дар кор боша гарантияш кати маҳқултон мешава инами духи. Артикулшам гав мезанам тона. Духтаракое ки дар командаи мо кор мекунен, мехоҳен яке заказ кардан 3329. Инам халияи видаш. Ин новинка якчанд каталог шид ки дар инфобирлик биромадагиай. Беҳад духи зурай. Ай духи маслиниам новинкай ма якум бор заказ кардам. Духи ранги духи ҳаҷай. Ранги духиёи ҳаҷиай. Ира дар китотон намекунен. Ира фақат инами хали шарикай удобняй мужскойшам ҳастай. Инами ҷай дасти ҷое ки пулс мезана, ҳамиҷа да мезанен. И тамом. Медонед бӯи чӣ? Ранги хиёл мекунӣ ки додиём бора хонаи худо рафтагӣ. Ҳамаи ҳами духиёи маслини як бигем ки бӯи нозуки худшона доранд ки чувствовать мекунӣ ки дар хонаи худоӣ. Беҳад ирам хушрӯ. Артикулаш 3818. Дар чӣ монанд боша? Беҳад бӯи фасон дорад. Аи духи ма тамом шидагӣ буд. Аи духи ма доштум, аиам доштум, аимам тамом шид, аимам тамом шид. Ҳози ма иёра ҳуй мекунам. Иёра ма барои худам заказ кардам. Аи духи соли 2022. Ай соли 2022 ай ма истифода мебарам. Аи духи уже 2 сол шид. Аи мужскойшам ҳастай, гел для душам ҳастай. Айни Фаберлик.
беҳад духи конкретно бӯи свеж дорад. чапаҳоиш кадам бӯи свеж дорад духи. иҷаш ранги бая хеле чувакай. И нигоҳ кунед кам нест, бисёрай. чубияй ваиш кришкаш. конкретни бӯи свежи дорад. Просто куҷое хоҳӣ равӣ, саҳар кати мезанӣ, бӯи свежи, аромати дигем свежи, аҷоибот. Аиш пуртужӯи туалетная вода ҳай. Туалетная вода чихе ки гуфтум, ин як сутка меиста бушта, як сутка. Ами ман худам нағз намебинам ки вақте ки духи стойкияй. Барои чӣ? Вақте ки ҳами мефурам либоса ки шушти, либос бӯи тозагӣ куна, бо бӯи ҳамун духи истамадан намефурам. баъд ман дамефура ки ҳар хела духи бизанам, ҳами як духира круглосутка круглои ҳар рӯз истифода накунам. пуртужӯ ҳамун бӯи ҳами духи пуртужӯ ҳамаш як хела, як чизай. Просто вай дар болош ки дута кафтарча дора, вайш чияй стойкияй, аи як сутка меиста. Буш як хела, иам буш свежияй. буш свежияй. аҷоибот. беҳисоб шукронаи худо мекунам, ҳазорон бор шукр. ба як духи 180 рубла 100 рубла зор будем. худованд лоиқ мондида ин қадар нозу неъмат баракати худо ҳама тарафа. бовар кунед аҷоибот. мегзарем ба распаковка. ман анаи хали жентилча гирифтам фотимадан. артикулаш 861 657. ози ҳамида миёмамед вайш дагай сезони ҳамиёш дагай каси ягон рукати ғафсак мепӯшонумша ай боло жилетка ваяй хали типа велюрняй не ки хел мекунам ки и ранги хали хабеи мулоимаки хушвакай. хафси бад нестай. хеле ки гуфтум ҳозир нами сезони ҳозир саҳар хунукай обеда гармтар мешава ку барои сезони ҳозир. фотима 128 мепӯша, 128 размерша заказ кардам. ду цвет доштай, ай ҳами ай ҳар дай цветош заказ кардам. и сирхиш бо инай хали цветаш. артикули иш 861 652. иш инай хали сиёҳ нестая, типа сини баринда. ина ҳардаша барои фотима заказ кардам. қатия буруки ҷинсак мепӯшониша саҳару садик бурданда беҳад хушрӯ. так бо чай дар ҷай ман и бошад креми универсальняй, крем для рук, лица и тела. ин вақте ки сарта мешӯӣ аҳамият додаген, мо хумона вообще аҳамият наметиҳем да. айрӯзе ки ман пештар сар мешуштум ҳечи намекардам, просто куртама мепӯшидим, идеалши зиндагима пеш бурдан мегирифтам. ҳозир ман сар мешӯм, баъд ами крем дар тамоми узви баданам и қадар не камакак мешакам, и пӯсти танара мулоимак мекуна, нежни мекуна, ҳамун куртаи пӯшидагитам дӯст медорӣ. уход просто для своего настроения, уход инами за всю тело мешавад дарурам бикунӣ. сета заказ кардам барои чӣ калонае ки барои тамоми ҷойда ягон ҷода зарар надорад. крем для лица, рук и тела. барои тамоми ҷотон метавонед истифода баред. ҳозир артикулша мегӯм 7969. капа калонае, асобина барои одамои кӯдакдор. худотон дам кунед, кӯдакои яку чақалоқ дане, кӯдакоитон ки берун мебироян бозӣ мекунанд, молидан гирен, ҳеҷ гап надорад. анаkoзи ман ҳамаёра мегирам и охирон коробкамона ҳуй мекунем, ваям мебинем ки ман чӣ заказ кардам. инаи охирон коробкаш. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. даи чӣ заказ кардагим намедонам, рости гап мегӯям чанд қашид заказ накардам. бисёриша барои падарка барои 1 сентябр заказ кардам. ана не ки ҷаволи прокладкои камам, прокладкои бисёр моли айпешам.
به حد بسیار заказ кардагим. نه прокладкаи ночной дар бораи ами гуфтум. به حد کلانی خشروی тамошо бинам. به حد کلانی خشروی ҳафта надорад. И бигем ки лечебниян барои ваяй ночной барои занҳо. Так. Дар момент инами прокладкаи ежедневник ҳамашон распродажаи 70% скидка шудагиян. Ё на ов меган, на нон мегирӣ, чанқа фаромӯш мекунӣ роҳи прокладка хария. Артикулш 112.95 ежедневникаш бошад. Так. Аиш боша артикулш 112.88. Хай ман прокладкора мегирам. Ман дар бораи шумо да маълумот додам. Ана ин салфеткаҳои новинка. Ино ҳама новинка. Собунои новинка. Барои 15 дона дора, ай 3 сола боло барои сумкача да бурдан. Хеле зора, удобния. Буш бӯи кӯдак мекуна. Бӯи кӯдак. Достаточно тар. Достаточно тар. Ай як гала заказ кардам. Барои одами кӯдакдор чӣ хелай? И комплект барои падарка тайёр кардан. Ай заказ кардам ҳам собуну ҳам гел для душа. Бе як ташаҳҳуӣ мекунем, мебинем ки дарунаш чӣ хелай. Ду намуд собун дора дарунаш. Фаберлик навистагӣ. Иш бӯи лаванда. Иш бӯи апелсин. Чӣ хел зора. Мошаллоҳ. Барои кӯдакорам барои дастшӯйишон вообще майдаки хушрувак. Даи упаковка дutta дора, на любитель. Так, артикулш авозикат мезан. Артикулш 2019. Ёро ҳоли бо ма шумо дар падарка тайёр кардан нишон мекунам. Барои 1 сентябр ман чӣ хали падаркаҳо тайёр мекунам. Иҷа кони духӣ. Кони духӣ. Баъд ана ин собунои мужской, ин собунорам беҳад собунои бабаракатан. Артикулш 26.1. Хеле бӯи духӣ мужской мекунанда. Беҳад баракат. Бабаракатан. Нишонтием нигоҳ кунед чанд қадар калонай. Вообще буш бомбически бӯи зур дорад. Прокладкора мегирем. Так. Ма чӣ ҳози дами момент любители шампуни 8 элемент шудам. Шампун гел для душа якҷоя. Постоянно мо бассейн равем. Якта ҳамин қатӣ мебарам барое ки гел дар кор нест. Шампун гел для душа. Беҳад мӯи сара хушрӯ мекуна. Баъд калонай 13-12 артикулш. Буштам гап нест. Вообще ҳами бӯи мужской ҳами сильняй да ба қувватай буш. Ай дута заказ кардам. Баъд шампуни ботаник заказ кардам. Шампун балзам 2 в одном. Артикулш 77-71. И яки шуштен балзам дар кор нест. Ина витаминош кати мигем ки 94% натуральная продукция кати тайёр кардагӣ. И хадавои ай ҳама шампунои хадавои компания ки беҳад одамо 10-20 фақат заказ мекунанд. Беҳад харидораш бисёрай. Иш боша парфюмерная гел для душ. Ай машмуда нишон додум. И шампунам беҳад шампуни эластични шампуни барои мӯи сара дароз кардан. Ҳамин мӯи сари ма дароз нашид ба қисми шампун гузаштам. Яке ба шампунаи мӯ дароз кунак бошум чӣ гап мешава. Артикулш 17-70. Ирам барои мӯи сарай барои Фатима заказ кардам. Лак для волос. Барои ягон прическа кардан, бигудӣ кардан 27:00 барои ягон вечеринкаи садикшон. Скоро 1 сентябр духтарам ягон прическаи хушрӯ мекунам. Муш дароз шудай, машаллоҳ шудай. Детский гель для душа, пенка для ванна. Пенкаҳошам беҳад зӯранд. Ино ҳамашон детска серияи Умма. Серияи Умма ҳам памперс дорам, шампун, гель для душа, ҳамаи чӣ дора, собун, зубной паста,
ҳамаи чӣ дора барои як тӯҳфа кардан як комплект соз кардан беҳади бад зурай. мада маъқул чашми кӯдака намесӯзона аҷоибот ҳама тарафа ай 3 сола боло. Компания Faberlic дар шампуни ай наваражҷонирам ҳастад. баъд пенкаи бигем ки знаменити компания Faberlic тамом шудагӣ буд. Пенка для умывания беҳад пенкаи зурай. ҳозир ман шумо дада болои анам нишон медиҳам. барои рӯра шустан беҳад рӯра гладкӣ мекунад, хушрӯ мекунад. инам хеле прозрачный овай мебиниша. артикулуш 0850. ови прозрачный мебиниша, лекин дар асл и ов неста, ина хеле пенка ира бине. чӣ зурай. иха биниша меги овай. вақте ки меша пиша инам хеле мешава. бӯи свежий, бӯи нежный, бӯи духи пуртужу мекуна. беҳад хушрӯай. ҳами я бор дар кафи дастат мезани, рута мешӯӣ. Не обязательно, ман просто барои шумо нишон додам объёмаш. Я бор мезани, рута мешӯӣ. Намегӯям ман 4-5 бор ба ҳамин рӯ мешӯдам, намезадамаш. так. ира ҳозир рост ҳамом мебарем. тамом шудагӣ дар ҳамом. и барои ҳамом. барои запасаш 3 таи дига заказ кардам. Ман рости гап дугонаҳое дорам ки хонаи ман меоянд без предупреждения. Сайда биёмада 4 та айму вай биёр пенка для умывания. инам хеле харидорои чӣ дорум срочный ай. ира ҳамша таома намехӯрам, балки як ҷошда мебардорам. байни шампун. и шампун барои мӯи сарое ки краскаи милирование кардагиан ё ки ягон краска кардагиан. баъд мӯи сара чӣ хеле ки қошу чашма ламинировать мекунанд ку ҳавори хуш мешава. мӯи сара нам хеле мекуна. ин шампун специально барои анам хеле мӯи сарай. артикулуш 183 махдам айми истифода мекардам. тамом шид 2 та заказ кардам. так. и ай ман нишон додам и заказай. и боша шампун гель для душа я мужскояй. беҳад бӯи зур дора. хайра барои бачаҳо заказ кардам. так. гель для душа оливки. артикулуш 23-22. так. ҳозир ман ёра мегирам духиёма қаторак мемонам. дар бораи духиёма шумо дар маълумот метиҳам. духи пуртужу надоштам. 4 та айми гирифтагӣ будам. и духи пуртужуи парфюмерная явадаша. айами 4 та гирифтагӣ будам. ҳамаш тамом шуд. ҳамаша ай хонам омадан бурдан рости гап. ай хидм кушодагӣ доштам. Тоҷикистон бурдам. дар Тоҷикистон тамом шуд. ҳозир як ташаҳҳуи мекунам шумо дар нишон метиҳем барои истифода бурдани хидм. 3 таи дигаш дар хона меистад. ҳай ки кадом ки омад чихелан баъзеҳошон срочно я ҷо хеста рафтанӣ мешаванд. и меоянд падаркаи тайёр дар куҷо дар хонаи Сайда Любови время мегиранд мераванд. ҳозир ман ёра ҷамъ мекунам. духиёма мемонам. ай доштагиёш мебиёрам. ай надоштагиёша ҳӯй мекунам ва бо чақчақ мекунем. ман ҳамаро ҷамъ кардам. тамошобино духиёро ҷудо кардам. ай духи доштам ҳӯй. намедонам ё ягон каса додам падаркай. намедонам наёфтам ша. хулоса ҳамроҳи шумо ҳӯй мекунем ша. ин ай духи дезодорантчам ҳастай. набуд чанд қабуд ки дар компания Faberlic набуд. бо нав пайдо шудай ман заказ кардам сразу. так. барои вақти шуморо нагирам гуфтам ман ҳӯй кардам. тез пӯчоқа кошона салафана кошона анаку ҳӯй мекунем. и медонед я намуд бӯй чӣ мекуна. озӣ бӯи глиссадбарге ки майда ҳакайку нав мешукуфа. анам хеле бӯ мекуна. мара уже тамошобинон ба фикрам аҳамият дагиянд. ман чӣ қадр любители бӯи глиссадбаргам. глиссадбарга хичам нағз мебинам. бӯи духишам нағз мебинам. инаирам мегӯям ки куиншип духи куиншип восточная духи. я бигем стойкия фаром ваям намекунем, хаторам намекунем. сахт упаковка кардианша.
ана беҳад духи зурай тамом шид, полностью тамом шид. Ай сирхша маҳқулайма. И анаму цвети дигарам дора, ваям ҳар душам беҳад маҳқуланма. ма хали духиёи нежния нағз намебинем, тамошо бинем. Духи резки хали вазби накунам, хали анам хали духиёи мощнира нағз мебинам. И королевский духи ном дора, Queen Shape ба немисӣ ба точки инами вай мешавад. Королева духи барои занҳои королева. Так что кадомитон заказ мекунед, шумо аллакай королеваед. Айнаи духи ма якум бора гирифтаистам. Якум бор намедонам чи ба ами упаковкаша дидам, маъқулам шуд, гуфтам ин қад духи хушрӯвакай кайни ҳозир бинем ку бошад. Духи беҳад бисёр, ман на ҳама духиҳои Фаберлика гирифтагиам, на ҳамаша гирифтагиам. Ин чӣ хеле бо дошта бошад. И бӯи ранги бӯи мевагӣ мекунад, бӯи қандои карамел инам халиё бӯи ҳам хали мекунад. Ранги фруктовый духи инам хали бо мекунад. Артикулҳои духиёро дар рӯи экран мемонам. хоҳишмандо метонем ки заказ кунем. Так и конечно же духи ки бигем ки дар якум ҷоҳай қати пригласительниш, барое ки и духи аз тарафи Германия барои президенти компания Фаберлик ва ҳамсаршон барои рӯзи тӯйшон туҳфа кардагиай пуртушу. И маънош навсегда. Хушбахтии шумо ҳамеша бомона гуфта даболак ждата кафтаракое ки дигариша пацлават доранд, мучи доранд. Беҳад духи хушрӯва и свежия. И дар ҳақиқат духи свежия. Бо асобина мезани аҷоиботи дигар мешавад. Беҳад хушрӯ мешавад. Барои ягон кас да падарка кардан вообще грандиозни. Нархи каталогаш 4000 рублай. 20% скидка кати намедонам чанд қаҳай, 26% скидка кати 2999 рублай. Қариб 1000 рубл скидка, 26% скидка кати. Ма я анамин 2999 рубл гирифтагим, барои ки ман 26% скидка кати маҳсулота мегирам. ана ҳами буда павхаро абзори имрӯзаи мо. Раҳмат барои диққатон. Барои ҳамаи шумо миннатдорӣ бепоён ма мерасонам. ҳар куҷои ҳастен худованд нигаҳбонтон боша. Умрои дарози пурбаракат насибтон бигардонам. раҳмат ки моро қадр мекунед, тамошо мекунед. раҳмат барои комментарияҳотон. Обязательно фикру ақидаҳотонро дар комментария бинависен. аз комментариҳои ҳар яки шумо шодам ва ҳамаи шуморо дар командаи худам, дар командаи калону меҳрубону апаву хоҳару дӯстонаи худам ба кор даъват мекунам. кадомитон ки дар ширкати Фаберлик кор кардан мехоҳед ё ки ягон молу маҳсулотро заказ кардан мехоҳед, ман рақамҳои WhatsApp ма дар рӯи экран мемонам. хоҳиш мекунам занг назанед, дар WhatsApp бинависен. маҳсулоти маъқулитонро ай видео скрин кунен, партоен дар WhatsApp. ман шумода доставка тамоми шаҳрҳо дорам. тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон доставка дорем. ана барои кор боша ман шуморо регистратсия мекунам, группаи коримда добавит мекунам ва ҳамроҳи шумо лично худам кор мекунам. тамоми намуди нозукиҳои корро меомӯзонам. хайр то навбарҳои оянда. худованд нигаҳбонатон.